ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров ҳастам. Шумо дар канали ютуби Бунёди Бузургмеҳр мебошед ва ин барномаи тафсир аст. Ва дар ин маврид ман мехостам ба шумо дар бораи моддаи 20 Кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи яке аз принсипҳои мурофиаи ҷиноятӣ ки метавонем гӯем ки дар Тоҷикистон умуман истифода бурда намешавад сухан ронам. ҳарчанде ки ин принсип истифода бурда намешавад умуман дар мурофиаҳои ҷиноятӣ, вале мо бояд дар бораи он донем ва аз он ҷумла ишора мекунам ба иттифоқи аъзоёни иттифоқи адвокатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҳуқуқшиносон муроҷиат мекунам боз як бори дигар ки рисолати касбии худро аз сидқи дил иҷро кунанд, тибқи қонун, тибқи ҳамон принсипҳои фаъолияти адвокатӣ иҷро кунанд ва ҳамин принсипро ҳарчи бештар ҳимоят кунанд, нагузоранд ки он зери по карда шавад. Сухан дар бораи принсипи мубоҳиса ва баробарии тарафҳо дар мурофиаҳои судӣ меравад. чӣ хеле ки мо медонем дар мурофиаҳои судӣ ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар мурофиаҳои судии ҷиноятӣ алахусус ман такя кардани ҳастам диққати шуморо, дар мурофиаҳои судии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон баробарии тарафҳо умуман дида намешавад. Дар бораи мубоҳиса мумкин ки баҳс пайдо шавад ки мубоҳиса мекунанд адвокатҳо, тарафҳо мубоҳиса мекунанд, вале баробарии тарафҳо умуман дида намешавад. ва дар Кодекси мурофиави ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 20 оварда шудааст ки мурофиаи судии ҷиноятӣ ба тарзи мубоҳиса ва дар асоси баробарии тарафҳо бояд сурат гирад. Якум. Дуюм, суд мақомоти таъқиби ҷиноятӣ нест, яъне ки мақомоте нест ки одамро барои ҷинояташ таъқиб кунад, ҷустуҷӯ кунаду кобаду ёбаду исбот кунад. ва тарафи айбдоркунанда ё ҳимояро ҷонибдорӣ намекунад. Набояд ки тарафи прокурорро ҳимоя кунад, набояд ки тарафи ҳимояро ҷонибдорӣ кунад. Суд барои амалӣ намудани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои мурофиави тарафҳо шароит бояд муҳайё кунад. яъне ки ба дархостҳое ки барои моҳиятан баррасӣ кардани парванда муҳим ҳастанд, ҷавоби қонеъ диҳад, имконият диҳад ки далелҳои ҳама тарафҳо пешниҳод карда шавад, имконият диҳад ки ҳамин далелҳо ҷустуҷӯ карда шаванд, бояд имконият шароит фароҳам оварад ки шоҳидони лозима пурсида шаванд, далелҳо аз ягон ҷой гирифта шаванд, ба парванда ҳамроҳ карда шаванд, омӯхта шаванд, баҳо дода шаванд. ва қисми сеюми ҳамин модда мегӯяд ки тарафи айбдоркунанда ва ҳимоят дар мурофиаи судии ҷиноятӣ баробар ҳуқуқанд ва барои ҳимояи мавқеи худ имкониятҳои баробар доранд, ки ин ҳам ҳарчанде ки дар қонун чунин оварда шудааст, дар асл чунин нест. чӣ хеле ки медонем, дар мурофиаи ҷиноятӣ ду тараф аст: тарафи айбдоркунандаи давлатӣ ва тарафи ҳимоя. айбдоркунандаи давлатиро прокурор намояндагӣ мекунад, намояндаи давлат аст ва аз номи давлат айбдор мекунад шахсро, ва имкониятҳои васеъи давлат дар дасти ҳамин прокурор ҳаст, то ин ки ҳамон даъвое ки ҳамон айбе ки онҳо пешниҳод карданд тасдиқ карда шавад ва тибқи он шахс ба ҷавобгарӣ кашида шавад. вале тарафи ҳимоя чунин ҳуқуқҳоро надорад. таҷрибаи фаъолияти адвокатҳо нишон медиҳанд ки то ҳол адвокатҳо ба ҳамон як марҳила ё ин ки ба фаҳмиши дарки касби худ то ҳол нарасиданд, як иттиҳодияи насохтанд, як ҷамъияте насохтанд ки якдигарро ҳимоя ҳатто карда тавонанд, наметавонанд ҳатто аъзоёни худро ҳимоя кунанд, наметавонанд ки аз мақомотҳои давлатӣ талаб карда гиранд ягон далелҳои лозимаро, наметавонанд ки ба суд зарурияти ташхисҳои иловагиро пешниҳод кунанд, ё ин ки имконияти баҳс кардани қонунӣ будани ягон далел аз ҷумла тартиб додани протоколҳои гуногунро чунин имкониятро надоранд, чунки ба онҳо касе гӯш намекунад, диққат намекунад ва дигару дигар. биёед бинем
дар қисми якуми ҳамин модда гуфта шудааст, ки мурофиаи судӣ бояд ба тарзи мубоҳиса ва дар асоси баробарии тарафҳо сурат гирад. Яъне ки ҳам ҳимоя, ҳам адвокат, ҳам шахсе ки пушти панҷара аст ва ҳам прокурор бояд дар рафти мурофиа баробар бошанд, тарафҳо баробар бошанд. вале аз аввали саршавии аллакай худи мурофиаи судӣ нобаробарии тарафҳо бар алло дида мешавад. чӣ хеле ки мо медонем, мурофиаро худи судя оғоз мекунад, мехонанд ки киро суд мекунанд, тафтиш мекунанд ки ҳозирин ҷамъ шуданд, ҷамъ нашуданд. агар ҳама ҷамъ шуда бошанд, судшаванда бошад, судшаванда бемор набошад, адвокат бошад, прокурор бошад, агар ҷабрдидаву шоҳидо ҳузур дошта бошанд дар мурофиа кушода эълон шуда, мурофиа шурӯъ мешавад. ва якум суханро маъмулан судя ба айбдоркунандаи давлатӣ ба яке аз тарафҳо медиҳад. Прокурор хеста даъво пешниҳод мекунад, ки мо аз номи Ҷумҳурии Тоҷикистон прокурори фалон ноҳия, фалон шахсро айбдор мекунем бо чунин кирдор, чунки вай фалон корро иҷро карду, фалон корро кард, чунин амали ҷиноятиро иҷро кард. ва бо сухани кушодашавиаш гӯё прокурор даъворо ба ҳозирин мефаҳмонад, медиҳад. вале дар навбат судя шурӯъ мекунад ба савол додан, ки тафтиши мурофиаи судиро, тафтишоти судиро аз чӣ шурӯъ мекунем? Аз пурсиши гумонбаршуда, аз пурсиши ҷабрдида, аз таҳқиқи далелҳо, ё ки аз худи судшаванда? аллакай дидед, дар ҳамин ҷо баробарии тарафҳо вайрон карда шуд. вақте ки якум ҳарду тарафҳо тибқи қонун баробар агар бошанд, вақте ки як кас хеста касеро гунаҳгор мекунад дар содир кардани ягон амал, ҳатман бояд ки тарафи ҳимоят низ хеста худро сафед кунад, ҷое ки мавқеи худро пешниҳод кунад. не бародарон, он чизе ки прокурор гуфта истодааст дурӯғ аст, ё ки он чизе ки прокурор гуфта истодааст бисёр ҳам калон гуфта истодааст, зерҳимояи ман то ин дараҷа ин хеле одами хатарнок нест. ва дар мурофиаи судӣ мо кӯшиш мекунем исбот кунем, ки муҳтарам суд, ки ин ашхосе ки дар паси панҷара айни ҳол мебошад судшаванда чунин кирдорро содир накардааст, чунки дигар кирдорро содир кардааст, ё ки кирдори сабуктареро содир кардааст. аллакай ақаллан ба тарафи ҳимоя бояд ки имконияти ифшо кардани мавқеи худ дода шавад. дар аввали мурофиаи судӣ аллакай дида мешавад, ки тарафҳо баробар нестанд. афзалият ба прокурор дода мешавад. яъне ки принсипи мубоҳиса ва баробарии тарафҳо вайрон карда мешавад. яке аз принсипи дигараш ин мубоҳиса аст, яъне ки баҳс кардан. дар мурофиаи судии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳс гӯё ки умуман дида намешавад. як тарафи айбдоркунандаи давлатӣ талқин мекунад, ки исбот карда шуд. мисол мебарем парвандаи охирони маҳбуси сиёсӣ ҳуқуқшинос Бузургмеҳри Ёров, ки бунёди мо ба номи ҳамон шахс гузошта шудааст. мурофиае ки моҳи июл август охирони мурофиаи чорумаш ки мегузашт, дар мурофиа вақте ки Бузургмеҳр талаб мекунад ки далелҳо пешниҳод карда шаванд оиди гӯё қаллобии Бузургмеҳр, прокурор хестак мегӯяд, ки ягон далел лозим нест, мо ба шумо ягон чиз пешниҳод намекунем, ин тасдиқи худро ёфтааст. дар куҷо тасдиқи худро ёфтааст? Кани ҳамон тасдиқро нишон диҳед. тасдиқ дар намуди чӣ ҳаст? дар намуди коғаз аст, дар намуди аудиозапис аст, ё ки видео ҳаст? Тасдиқ нишон доди ягон каси дигар ҳаст ё нест? Не, дар ин маврид ягон чиз гуфта намешавад, фақат ҳамин ки тасдиқи худро ёфтааст. ҳатто судя ҳам намепурсад, ки тасдиқро ки ёфта бошад, кани ҳамон тасдиқро ба ман нишон диҳед. бинед, ки мубоҳиса баҳс нест. ва яке аз хатогиҳо ва яке аз камбудиҳои рафти мурофиаи судии ҷиноятии Тоҷикистон, ман дар он мебинам, ки судиҳо фақат як калимаи дӯст медоранд. фақат савол диҳед, фақат ба тарафҳо савол диҳед, гап назанед, шарҳ надиҳед ягон мавқеъро. тараф ба тараф метавонад савол диҳад, вале тарафи ҳимоя наметавонад ба прокурор савол диҳад.
тарафи ҳимоя фақат метавонад ба ҷабрдида саволтият, метавонад ба шоҳид саволтият. ба тарафе ки ӯро айбдор мекунад савол додан мумкин нест. дар бораи кадом мубоҳиса метавонем мо гап занем. яке аз принсипҳои мурофиаи ҷиноятӣ вайрон карда шудааст дар ин ҷо. қисми дуюми ҳамин модда мегӯяд ки суд мақомоти таъқиби ҷиноятӣ нест ва тарафи айбдоркунанда ё ҳимояро ҷоримдорӣ намекунад. ҳарчанде ки дар қонун чунин оварда шудааст, вале систематизатсияи ҳамин хулосаи мурофиаи судӣ нишон медиҳад, ки бениҳоят дараҷаи ҳукмҳои сафедкунанда ба сифр баробар ҳастанд. ҳатто ҳам метавонем гӯем. мо медонем ки чӣ хел судяи вилояти Суғдро ки ҳукми сафедкунанда баровард, оқибат ба чӣ ҳол расид, нисбати худ парванда кушоданд, нисбати ӯ парванда кушоданд. Чунин нест. яъне ки дида мешавад ки суд вазифааш фақат ба қувваи қонунӣ даровардани он чизе ки он хулосаҳое ки муфаттишу прокуророн дар рафти тафтишоти пешакӣ ба он омаданд, ҳамон асту тамом. суд барои амалӣ намудани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои мурофиавии тарафҳо бояд шароит муҳайё кунад. вале ин ҳам дида намешавад. ҳарчанде ки дар мурофиаҳо тарафҳои маъмулан тарафи ҳимоя талаб мекунад ки аз фалон ҷо ки табулограммаи зангҳои телефонӣ гирифта шавад, санҷида шавад. вақте ки прокурор мегӯяд ки мо медонем шумо маслиҳати пешакӣ кардед дар бораи содир кардани ҷиноят. тарафи ҳимоя мегӯяд ки кай мо содир кардем, ба тариқи чӣ содир кардем, чӣ хел исбот мекунед, ман ин одамро намешиносам, бо ӯ гап назадам, телефонам накардам. марҳамат бардоред рақамҳои телефон, табулограммаи зангҳои мобилии манро ва бинед ки ман ба ин одам занг задам ё ки не. ё ин ки боз меорем мисол аз парвандаи Охирони Бузургмеҳриёров. вақте ки прокурор мегӯяд ки Бузургмеҳриёров қалобӣ кардааст ва аз тарафи ҳамон даъвогари ки ҳамроҳи Бузургмеҳр аст ва Бузургмеҳрро даъво кардааст ки 42500 сомонӣ ӯро гирифтааст, хеши табори он кас ба хоҳари Бузургмеҳр тақрибан 20000 гӯё сомонӣ ба картаи ӯ гузаронданд. вақте ки талаб карда мешавад ки шумо агар гузаронда бошанд ҳамон табулограмма ё ки ҳамон рӯйхати гузарондани интиқоли маблағҳоро аз бонк талаб карда гиред, дархост пешниҳод мешавад. суд ба ин эътибор намедиҳад. суд розӣ ҳам намешавад ки чунин маълумот, чунин ҳуҷҷат ҳамчун далел гирифта шавад, омӯхта шавад ки оё дар ҳақиқат ба хоҳари Бузургмеҳриёров 20000 сомонӣ аз Русия интиқол дода шудааст аз тарафи ягон кас ё ин ки не. ягон кас ба ин диққат намедиҳад. яъне ки бинед мурофиаҳои судӣ бе баробарӣ мегузаранд, бе мубоҳиса мегузаранд ва бе имкониятҳои баробари ҳимояту даъвои давлатӣ. ва чӣ хеле ки гуфтем, қисми сеюм дар бораи он мегӯяд ки тарафи айбдоркунанда ва ҳимоя дар мурофиаи судии ҷиноятӣ баробар ҳуқуқанд ва барои ҳимоя мавқеи худ имкониятҳои баробар доранд. ҳарчанде ки қонун моддаи 20 кодекси мурофиаи ҷиноятӣ чунин баробариро кафолат додааст, мутаассифона дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар рафти мурофиаи судии ҷиноятӣ дар бораи ягон имкониятҳои баробари ҳимоя ва имконияти баробари айбдоркунандаи давлатӣ сухан намеравад. ин буд тафсири моддаи 20 ки дар бораи принсипи мубоҳиса ва баробарии тарафҳо дар мурофиаи ҷиноятӣ дар судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сухан меравад. ва мақсад он аст ки муҳтарам тамошобинон, муҳтарам адвокатҳо, шумо ки инро беҳтар медонед, барои демократик кунандани ҷомеаи мо, барои ҳимояи манфиатҳои худатон, барои ҳимояи манфиатҳои зерҳимоятон ҳатман бояд талаб кунем, пофишорӣ кунем ки ҳамин принсипҳо риоя карда шаванд. аз болои амал беамалӣ корманди суд, судя ё ки худи ҳайати суд мумкин аст ки ба суди болоӣ муроҷиат кард. мумкин аст ки ҳамчун рамзи эътироз дар мурофиа иштирок накард. ба зерҳимоятон метавонед гӯед ки дар
мурофиа умуман иштирок накунад, бо сабабҳои гуногун гӯяд, ки ман касал ҳастам, ман сухан намеронам, ё ин ки ба прокурори болоӣ ариза нависам, ҳатман чунин ҳуқуқвайронкуниҳоро аз тарафи суд, ки принсипи мубоҳиса, принсипи баробарӣ, принсипи фароҳам овардани имкониятҳои баробар ба ҳарду тарафро вайрон мекунад, ҳатман аз болои ин амалҳо бояд шикоят кард. инак бо шумо ман будам Ҷамшид Ёров ва дар охир аз шумо хоҳиш мекунам, ки дар канали ютубии мо Бунёди Бузургмеҳр обуна шавед, барномаҳоро лайк монед, ба дӯстону рафиқонатон онро тавсия диҳед. Агар савол ягон гуфтание дошта бошед, метавонед дар комментария нависед. Ҳама ин амали шумо боиси он мегардад, ки ютуб барномаҳои моро ҳамчун як барномаҳои муҳим ҳисобида онро ба бештар ашхос тавсия медиҳад барои нигоҳубин кардан, барои тамошо кардан, ва ба ҳамин роҳ имконияти бо ҳуқуқ ва ҳудудориҳои худ аз қонун шинос шудани ҳарчи бештари шумораи мардум зиёд мешавад ва як кори хайр низ ҳисобидан мумкин аст. Ташаккури зиёд, дӯстони гиромӣ. То боздид.